хуб як нафар мепурсад ки мегӯянд коронавирус ба мардумагӣ зарар дорад ва метавонад ба бенаслӣ оварда расонад. Доктор, оё ин рост аст? Дигаре мепурсад ки доктор, маълум шуд ки иммунитети одам пас аз 3 моҳ нест мешавад. Яъне ман як бор ба коронавирус гирифтор шудам, дуюм бора метавонам боз касал шавам. Ин рост аст? Дигаре мепурсад ки ваксина кай мебарояд ва мо кай онро дастрас мекунем. салому алайкум дӯстони азиз. Тӯли 2 моҳ буд ки дар бораи коронавирус ягон навор накарда будем, яъне ба саволҳои шумо ҷавоб гардонидагӣ набудем. Чӣ ки дар ёди шумо бошад, агар дар тӯли ҳамин 6 моҳе ки пандемия сар шудагӣ аст, аллакай 10 навор зиёдтар аст дар канал ва қариб ба 70 савол зиёд ман ҷавоб гардонидагӣ ҳастам, яъне дар ҳамин мавзӯъ. Вале тӯли ин 2 моҳе ки навор накарда будем, якчанд хабарҳое ҳаст, якчанд маълумотҳои нав аст ки мо яъне онро дастрас кардем ва мо онро дар таҷрибаҳои худ истифода мекунем ва мехостам ҳамон маълумотҳоро ба шумо расонам ва якчанд саволҳое ки омадагӣ аст дар ҳамин мавзӯъ ба онҳо низ ҷавоб гардонам, ба хотире ки як хел маълумотҳое буданд ки ман чӣ хеле фаҳмода будам пеш дигар хел буд, акнун фикр дар бораи он дигар шудааст. Пеш аз оне ки мавзӯъро шурӯъ мекунем, ба шумо мехоҳам 2 нуқтаи муҳимро расонам. Якум нуқта ин аст ки насиб бошад рӯзҳои наздик дар бораи ҳиҷома мегӯянд ба забони русӣ, як навор мекунем, ба хотире ки зиёд бародарон дар ҳамин мавзӯъ суол кардагӣ ҳастанд. Ман мефаҳмам ки ин барои ки аст, барои ки мумкин нест, дар кадом ҳолат бояд кунем онро, дар кадом ҳолат накунем, дар куҷо кунем. ҳама ино ман маълумотҳоро ҷамъ карда истодам. Худо хоҳад як навори хуб мешавад дар ин мавзӯъ. Хуб, дуюм нуқтаи муҳим ин аст ки дар канали инстаграми ман мо баъзе вақт як хел наворҳое мекунем ки махсус танҳо ва танҳо барои мардон ҳастанд ва онҳо мавзӯъҳои гӯем калонам нестанд ки ман дар онро гӯем дар ютуб монам. Ба ҳамин хотир мавзӯъи кӯтоҳ мешаванд, ягон саволҳои кӯтоҳе мешавад ки ман дар инстаграм ба онҳо ҷавоб мегардонам ва танҳо он навор ба мардон мешавад, яъне махсус барои мардон мешавад. Албатта касе инстаграм надорад, он қадар муҳим нест шумо дар омадантон, вале агар ягонтаи шумо дошта бошед инстаграм, марҳамат инстаграми ман дароед, запрос равон кунед, чунки маҳкам аст. Метавонед ҳамон наворҳое ки оянда мешаванд насиб бошад, онҳоро тамошо кунед ва ягон чиз ба худ гиред. хуб дӯстон, акнун биёед ман аз ин ҷо аз яъне ноутбук мехонам саволҳоро ва ба онҳо ҷавоб мегардонам. Сар мекунем аз саволи 72 ба хотире ки то саволи 72 аллакай навор кардагӣ ҳастем ва ба онҳо ҷавоб гардонидагӣ ҳастем. Метавонед дар канал онҳоро ёбед. хуб, шурӯъ мекунем аз саволи 72. Мепурсанд, доктор, мегӯянд коронавирус ба мардонагӣ зарар карда мардро бенасл мекунад. Оё ин рост аст? Хуб, соли 2002 вақте вируси коронавируси дигари яъне сарс баромада буд, он албатта тавонист ки чандин нафарҳоро бенасл кунад, ба хотире ки махсус зиёдтар ба ҳамон узви мардона мояҳоро дар назар дорам, он ҳуҷайраҳое ки сперматозоидҳоро ҳосил мекунанд, ба онҳо таъсир мекарданд. хуб, ва бале чандин нафарҳоро бенасл карданд, вале ин вирус ҳам ба қавли гӯем ба забони русӣ теоретически метавонад ки мисли ҳамон сарс махсус ба ҳамин ҳуҷайраҳо таъсир расонад. Вале то ҳанӯз аллакай 6 моҳ аз пандемия сар шуданаш гузашт, то ҳанӯз исбот шудагӣ нест ки ягон нафаре бенасл шудагӣ бошад. Ба ҳамин хотир дар ин масъала хавотир набошед. хуб, мегзарем ба саволи 73. менависад ки доктор, бемориро гузаронидем, табобат гирифтем ва сиҳат шудем, вале якчанд аломатҳо аллакай 3 моҳ мешавад ғам медиҳад. ҳар ҷои баданам дард мекунад, сих мезанад, як вақт иштиҳо дорам, як вақти дигар не, як вақте ба қавле гӯем настроени хуб аст, баъзе вақт не. ҳамин аломатҳо то ҳанӯз боқӣ монданд. Чӣ кор кунем? хуб, бениҳоят зиёд шахсҳо муроҷиат мекунанд ба ҳамин масъалаҳо ба ман, ба хотире ки тӯли 6 моҳ мешавад бо ин беморҳо кор мекунем ва ман аллакай ин чизро аҳамият додам ки дар 30% ҳолатҳо пас аз оне ки шахс бемориро мегузаронад, якчанд аломатҳо мисли ҳамин барода тӯли муддати дароз дида мешавад. хуб, бояд гуфт ки дар бисёр ҳолатҳо ин бародарон, ин шахсон зиёд муроҷиат мекунанд ба неврологҳо, ба кардиологҳо, ба терапевтҳо, гастроэнтерологҳо ва ғайраҳо. хуб, дар онҳо ягон камбудӣ намеёбанд, яъне ки пас аз оне ки ташхис мегузаронанд, дар онҳо ягон камбудӣ нест. дар ин ҳолат ман ба шумо маслиҳат медиҳам ки дӯстони азиз, ҳатман назди психиатрҳо равед. аз ҳам хуб албатта психотерапевт аст, пеши онҳо равед, вале мутаассифона ман ба фикрам дар Тоҷикистон нестанд, вале психиатр, психологҳо ҳастанд. барои ҳамин назди онҳо равед. Ба шумо якчанд доруҳое ки махсус бояд онҳо нависанд, албатта пас аз оне ки шуморо мебинанд ба шумо менависанд ва якчанд сеансҳо аст ки шумо мегузаред ва шояд ки ба шумо кӯмак расонида тавонанд, ба хотире ки чӣ хеле ки маълум аст, ҳамин вирус бисёртар ҳамон узвҳоеро ки дар он дар
ҳуҷайраҳои онҳо рецепторҳои ACE2 ҷойгир аст, ба онҳо ҳуҷум мекунанд ва системаи асаби мо аз он рецепторҳо бой аст, ба он ҳам маълум шуд ки ҳамин вирус ҳуҷум мекунад ва ин гурӯҳи бемориҳоро, яъне ки ҳамин гурӯҳи бемориҳое ки ҳастанд психосоматические заболевания мегӯянд. хуб ба ҳамин хотир назди психотерапевт, психолог, психиатр равед. албатта ки худо хоҳад ба шумо кӯмак мекунад. дӯстони азиз, ба ҳар ҷо агар равед, шуморо метавонад ки футбол кунад назди кардиолог, терапевт, ҳар ҷо дар шумо ягон камбудӣ намеёбанд. дӯстони азиз, ба ҳамин хотир ҳамин мутахассисоне ки ман номбар кардам, назди онҳо албатта ки равед, худо хоҳад ба шумо кӯмак мекунад. мегузарем ба саволи 74. доктор, мо дар оила ҳама бемор шуда сиҳат шудем, оё дуюмбора ба ин беморӣ гирифтор мешавем ё не? хуб дӯстони азиз, аз саршавии пандемия аллакай 6 моҳ гузашт ва чӣ хеле ки медонед, аллакай маълум шуд ки ин вирус, яъне ки 100% исбот нест, албатта ин вирус шояд ки аз моҳи сентябр сар шуда бошад дар Хитой, ба хотире ки аз спутникҳо муайян карданд ки дар шаҳри Ухан, яъне ҳамон ҷое ки вирус сар зада буд, моҳи сентябр бениҳоят зиёд мошинҳо назди як муддати муайяне назди госпиталҳо, яъне беморхонаҳо ҷамъ шуда буданд ва аз ҳамин хулоса бароварданд ки мутаассифона вирус шояд ки аз моҳи сентябр сар шуда бошад. ва чуне ки шумо медонед, Хитой ҳам як давлате гӯем ки бениҳоят режими сахт дорад ва бениҳоят маълумотҳое ки агар ки ҳамин хел хоҳад, маълумотҳоро пинҳон мекунад ва қариб ҳама ба фикрам фаҳмиданд ки маълумотҳоро албатта Хитой пинҳон кард ва танҳо пас аз оне ки 3 моҳ, моҳи декабр шуд аллакай, дар он ҳолат эълон кард. албатта ин теория аст, вале ин теория шояд ки ба ягон моҳҳои наздик исбот карда шаванд. хуб амин гӯем, ҳатто агар ҳамин 6 моҳ, дар давоми 6 моҳ аллакай қариб 20 миллион одам бемор шудаги ҳастанд, ба коронавирус гирифтор ҳастанд. хуб то ҳанӯз ягон нафаре 100% исбот шудагӣ нест ки дуюм бора ба ин беморӣ гирифтор шавад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, шахсоне ки бемориро гузаронидаги ҳастед, албатта ҷои хавотирияш нест айни замон, вале ба ҳар ҳол бояд эҳтиёт будан дар кор аст. мо намедонем ки аз ин вирус чӣ чизҳоро интизор шавем. дӯстони азиз, хуб мегзарем ба саволи 75. менависад ки мегӯянд иммунитети одам зидди COVID-19 нест мешавад пас аз чанд муддат. ин рост аст? хуб дӯстони азиз, бале таҳқиқотҳои охирин нишон доданд ки мутаассифона ҳар қадаре ки шахс бемориро сабук гузаронидагӣ бошад, антителоҳо зидди ҳамин коронавирус пас аз муддате титраш, яъне кам шудан мегирад. чӣ қадаре ки вазнин гузаронида бошад, ҳамон қадар антителоҳо муддати дароз, яъне ки дар бадани шумо мемонанд. вале ин маънои онро надорад ки яъне ки иммунитети одам дар хотир намегирад ин вирусро. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, ғайри антителоҳое ки агар ки гӯем ки нобуд ҳам шаванд, иммунитети мо як памят дорад, як хотирае дорад. дар ин ҳолат онҳо албатта ки ҳамин ҳуҷайраҳо пас аз оне ки дуюмбора агар вирус гӯем ба қавли теоретически агар воридам шавад, организми мо агар як бор бо ин вирус мубориза бурда бошад, ҳамон ҳуҷайраҳои иммунитетӣ хотирае ки сабт кардаги ҳастанд, онҳоро истифода мекунанд ва дар муддати кӯтоҳ антителоҳо зидди ҳамин вирусро ҳосил мекунанд. шахсе ки гӯем ки дар давоми 15-20 рӯз сиҳат мешуд, вақте ки якум бор бемор шуда бошад ва вазнин гузаронидагӣ буд, дар ин ҳолат бемориро якумаш ки сабук мегузаронад, агар гӯем ҳатто беморам шавад, дуюмаш ин ки тез сиҳат мешавад, яъне сабук мегузаронад. хуб дӯстон, мегзарем ба саволи 76. менависад ки дар Тоҷикистон фармон аст ки ниқоб ё бароси маскаҳоро кунед, агар ки накунед ҷарима мешавед. оё маълум шуд ки маскаҳо, яъне ҳамон ниқобҳо муҳофизат мекунанд ё ин ки не? хуб дӯстон, аллакай ин қонун қариб дар тамоми ҷаҳон қабул шудагӣ аст ва на танҳо дар Тоҷикистон, ва бояд гуфт ки вазорати тандурустӣ як нуқтаи муҳим дар ин масъала, яъне як нуқтае ки 100% ба он боварӣ доштагӣ бошад, ба он расидагӣ нест. яъне аз аввале ки вирус сар шуда буд, вазорати тандурустии ҷаҳонӣ мегуфт ки фақат шахсоне ки бемор ҳастанд ҳамоно кунанд, вале баъдан айни замон албатта ки он мегӯяд ки ҳар нафар бояд кунад, хубтар мешавад, вале маҷбур намекунад. ба хотире ки бояд шумо фаҳмед ки дӯстони аз вақте шахсон, ин аз саршавии пандемия мо фаҳмонда будем, дар ҳамин канал наворҳо аст. дӯстони азиз, гуфта будем ки шахсоне ки бемор ҳастанд бисёртар, ҳамон шахсоне ки сабук мегузаронанд, ҳамоно бисёртар вирусро паҳн мекунанд, худашон хабар надоранд, вале вирусро дар атроф паҳн мекунанд. барои ҳамин агар ҳамон шахсон ҳамон маскаҳоро кунанд, хабар надошта бошанд ки бемор ҳастанд ё ки не, ҳамон маскаҳоро агар ҳар нафаре ки кунад, худаш хабар надорад, вале метавонад ки вирусро паҳншавиашро як миқдори камтар кунад.
хуб ин нуқтаи якум буд. Нуқтаи дуюм ин аст ки айни замон қариб ки дар сатҳи исботшавӣ аст ки хоб маскаҳо он шахсоне ки сиҳат ҳастанд онҳоро ҳам метавонад ки як миқдори муҳофизат кунад ё ин ки сабаби сабук гузаронидани беморӣ шавад. Дар тиб як мафҳуме аст, онро инфитсирующая доза мегӯянд. Инфитсирующая доза ин миқдори камтарини вирусе аст ки дар бадани шумо вақте меафтад шуморо бемор мекунад. хуб масалан агар 10 вирус ба бадани шумо ворид шавад ва шумо касал нашавед, инро намегӯям инфитсирующая доза. Ва агар 15 вирус дохил шавад ва шумо бемор шавед, дар ин ҳолат инро мегӯянд инфитсирующая доза. хуб маълум шуд ки чӣ қадаре ки ҳамин инфитсирующая доза, яъне ҳамон афтодани миқдори зиёди вирус чӣ қадаре ки зиёд бошад, ҳамон қадар шахс бемориро вазнин мегузаронад. дар шахсоне ки бемориро вазнин гузаронидаги ҳастанд қариб 6 маротиба зиёд ҳамон инфитсирующая доза зиёдтар буд. Инро аллакай исбот кардаги ҳастанд ва бояд гуфт ки вақте шахс niqobҳоро мекунад, шахси бемор ва шахси сиҳат, якумаш ки шахси бемор вирусро паҳншавиашро камтар мекунад, дуюмаш шахсе ки сиҳат аст вақте ӯ ниқоб мекунад метавонад ки миқдори амон афтидани вирусро камтар кунад ба бадани худ ва метавонад ки ин сабаб шавад ки ӯ бемориро сабук гузаронад. дӯстони азиз, хуб шояд ки рӯзои наздик базори тандурустӣ 100% ҳамин нуқтаро қабул кунад ва фармон диҳад ки яъне ки ҳар нафар ниқобҳоро 100% бояд кунанд. шояд ки рӯзои наздик ин кор шавад. ба ҳамин хотир манам ба шумо маслиҳат медиҳам ки новобаста аз оне ки шумо бемор ҳастед, бемор нестед, ҳатман ниқобҳоро кунед дӯстони азиз, ба хотире ки албатта ман барои хубии шумо мегӯям, ин ба худи шумо хубӣ меорад. албатта шумо метавонед бемориро сабуктар гузаронед ва иммунитети шумо зидди ин беморӣ ҳосил шавад. хуб дар ҳамин ҷо мехоҳам як нуқтаи муҳими дигарро расонам ба шумо ки зиёдтар ду намуд ниқобҳо фурӯхта мешаванд. яке ин гуна аст, яъне латта аст, ва дуюме ин гуна. хуб дӯстони азиз, ман ба шумо маслиҳат медиҳам ки аз ин истифода баред агар имконият бошад. ман медонам шароит на он қадар хуб аст дӯстони азиз, вале бояд гуфт ки ин ниқобҳое ки шумо мебинед дӯстони азиз, ин аз се сатҳи муҳофизатӣ иборат аст, вале ин бошад ин на он қадар хуб муҳофизат мекунад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, инро тарафи кабуташ, яъне тарафи берун бояд бошад, истифода баред. хуб бояд шумо аз ин гӯшакҳо қапида баъд онро ба худ, яъне ки ба рӯи худ гузоред. кӯшиш кунед ки бо даст, яъне ба ҳамин мато нарасед, ба хотире ки метавонад ки вирус дар дасти шумо бошад ва дар ин расад ва баъдан шумо онро нафас гиред. дӯстони азиз, медонам ин маскаҳо бениҳоят дар тамоми ҷаҳон қариб нархаш ба осмон хестааст ва на ҳар кас имконият дорад, вале ҳамон шахсоне ки имконият дорем дӯстони азиз метавонед ки аз ҳамин маскаҳо, аз ҳамин ниқобҳо хубтараш истифода баред. аз ин ниқобҳо дар ҳоле истифода баред ки дӯстони азиз агар имконият умуман надошта бошед, вале ҳар новобаста аз оне ки ин аст ё ин ки ин аст, шумо бояд 2 соат пас инро иваз кунед. инро мешавад албатта ки шуста ва дезинфексия карда, вале инро намешавад, инро бояд партоед пас аз оне ки шумо истифода мекунед. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, агар имконият бошад беҳтар мешавад ки ҳамин корро кунед, яъне ҳамин ниқобҳоро кунед ва иншоалло худо хоҳад бемориро метавонед ки сабуктар гузаронед. барои хубии худи шумо аст дӯстони азиз. хуб мегзарем ба соли 77 менависад ки доктор вирус дар куҷо зиёдтар паҳн мешавад ва дар куҷо мо шанси зиёди гирифтор шудан ба ин бемориро дорем. хуб дар аввали пандемия олимон фикр мекарданд ки вирус бисёртар бо роҳи расидан бо ягон ашёи ҳамон бемор бо ҳамин роҳҳо мегузарад ва баъдан вақте ки бо ҳамон даст чашм, гӯш ё ин ки чашм, даҳон ва биниро вақте мерасед метавонад ки вирус гузарад. вале акнун маълум шуд ки дӯстони азиз бисёртар вирус бо роҳи атса задан, бо роҳи сурфа задан ва бо роҳи ҳатто баланд гап задан бисёртар бо ин роҳ мегузарад, на ба роҳи салом кардану намедонам бо ашёр расидан. хуб ба ҳамин хотир дӯстони азиз, ман аз рӯи таҳқиқотҳо маълум шуд ки бисёртар дар ҷойҳое ки одамон зиёд ҷамъ мешаванд дар он ҷойҳо мегузаранд, яъне ҳам вирус мегузарад. ин метавонад ки майдонҳои варзишӣ бошанд, яъне зиёдтар ҷамъ мешаванд одамон, ё ин ки намедонам мағозаҳо бошанд, супермаркетҳо бошанд, ё ин ки метавонанд дӯстони азиз он ҷойҳое бошанд ки ресторану кафе, ҷое ҳастанд ки бисёртар одамон ҷамъ мешаванд. дар ин ҷойҳо бисёртар вирус паҳн мешавад, бисёртар шахсон дар ҳамин ҷо вирусро дар худ мегиранд. хуб
барои ҳамин ҳар ҳуҷрае ки бошад набошад фарқ надорад, чӣ помещение гӯем ба забони русӣ бошад, бояд он зуд ҳаво дода шавад. Ин бениҳоят муҳим аст. Айни замон дӯстони азиз, акнун маъно надорад ки ҳама ҷоро мисли пешина маҳкам кунем ва дар хона шинан ҳама. Ин хеле имкониятҳо мутаассифона нест, ба хотире ки аз ҷиҳати экономика бениҳоят зарари калон дорад. Ба ҳамин хотир метавонем мисли пештара зиндагӣ кунем, албатта, вале бо эҳтиёт бошед. Чӣ қадре ки имконият бошад ба ҳамин ҷойҳое ки номбар кардам камтар равед ва агар ки рафтедам аз одамон 1.5-2 метр дуртар истед ва ҳатман ниқобҳоро кунед. Дӯстони азиз, ниқобҳоро аллакай фаҳмондам. Ва мегзарем ба саволи 78 менависад ки оё ваксина тайёр шудагӣ аст ё ин ки не. Дӯстони азиз, қариб 200 ваксина айни замон дар ҳоли тайёршавӣ аст ва якчанд таи он бениҳоят натиҷаҳои хуб нишон дода истодаанд. бояд гуфт ки рӯзҳои наздик шояд ки якумин шуда Федератсияи Русия, давлати Русия ҳамон ваксинаи худро ба истифодабарии умумӣ шурӯъ кунад, вале бояд гуфт ки муддати кӯтоҳ гузаштагӣ аст аз ин саршавии пандемия ва ихтирои ваксина, ки ин бениҳоят метавонад ки натиҷаҳои нохуб биёрад, ба хотире ки ба ҳар ҳол вақте шахсро ваксина мегзаронем мо бо иммунитети ӯ кор мегирем ва ҳатто як камбудие метавонад ки як збой дар ҳамон иммунная система, яъне системаи иммунии ӯ биёрад ва метавонад ки зарарҳои калон биёрад. ба ҳамин хотир ба фикри ман Русия бениҳоят саросимаи бад аст. хоб чӣ ки фаҳмонда будам, ваксинаро бояд аз чанд этапи яъне таҳқиқотҳо мегзарад, санҷиш мегзарад, бояд дар чандин ҳазор нафар аввал онро санҷанд ва бинанд ки он бехатар аст ва безарар аст ва баъд ба истифодабарии умумӣ сар диҳанд. Русия бошад ин корро ба тарзи дуруст кардагӣ нест. Тамоми олимони дунё ин ваксинаро мутаассифона қабул надоранд. Кашф кардани ваксина ва ба истифодабарии он бениҳоят вақти зиёдро мегирад. Дӯстони азиз, бояд аз тафтишотҳои зиёд он гузарад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз умед мебандем ки ҳамон ваксинае ки Русия кашф кардагӣ аст зарараш умуман набошад ва фоида биёрад. вале мутаассифона тамоми дунё онро қабул надоранд мутаассифона. Вале бояд гуфт ки як ду-се ширкате ки ваксинаро кашф кардагӣ ҳастанд, айни замон дар этапҳои охирони санҷиш ҳастанд ва шояд ки дар охири ҳамин сол ва ё ин ки аввали соли 2021 ба истифодабарии умумӣ сар диҳанд. Хоб дӯстони азиз, бояд шумо як чизи муҳимро фаҳмед ки айни замон барои ваксина дар тамоми ҷаҳон ҷанг рафта истодааст ки мо якум гирем, ва якум гирад, ки якум мегирад, бениҳоят зиёд гӯем кашокаш рафта истодааст ва шояд ки мо каме аз дигарон дертар онро дастрас кунем. Ва агар ки ба Тоҷикистон ҳам биёяд, шумо бояд донед ки якум духтурҳоро мекунанд ваксинатсия, ба хотире ки онҳо дар гурӯҳи риск ҳастанд. Ва дуюм, хоб шахсоне ки бемориҳои хронически дорад, диабету намедонам дигару дигар бемориҳои қалб, ба хотире ки инҳо ҳам дар гурӯҳи риск дохил мешаванд. Ва сеюм, шахсоне ки албатта ки солим ҳастанд. хуб, мегзарем ба саволи 79. менависад ки доктор, фоидаи ягон дору барои табобати коронавирус исбот шуд ё ин ки не? Бале, ду дору айни замон 100% исбот шуданд. ин ремдисивир ва дексаметазон аст. Ремдисивир бояд гуфт ки дастрас кардани он дар Тоҷикистон ва Русия қариб ки ғайриимкон аст, вале агар ки дастрас ҳам кунед, нархи ин дору, яъне нархи як курсаш $3-4 мешавад. дӯстони азиз, хоб дуюм дору дексаметазонро танҳо духтур дар ҳоле менависад ва истифода мекунад ки барои бемор, дар ҳоле ки бемор бемориро бениҳоят вазнин гузаронида истодааст, таги аппарати ИВЛ аст ё ин ки 6% зиёдаш, яъне ки зарар дидагӣ аст. Дар аввал истифодабарии ин дору, яъне дексаметазон, баръакс ба шумо метавонад ки зарари калон биёрад, иммунитети шуморо паст кунад ва шумо бемориро вазнин гузарад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, ин доруро, яъне дексаметазонро худсарона нахаред, истифода набаред. Фақат духтур пас аз оне ки шуморо муоина мекунад, пас аз оне ки мебинад, дар ҳамон ҳолат ӯ ҳуқуқ дорад ки ин доруро ба шумо нависад. Дар аввал албатта ки он ба шумо наменависад ин доруро, фақат дар ҳолатҳое ки беморӣ, яъне вазнин гузашта истодааст. Саволи 82 менависад ки доктор, мегуфтанд ки шахсони сигоркаш бемор намешаванд, акнун исбот шуд ё ин ки не? Дӯстони азиз, бале, шахсоне ки сигор мекашанд, нос мекашанд, мисли оне ки шахсоне ки ин корро намекунанд, мисли ҳамоно бемор мешаванд, яъне шанси гирифтор шудан як хел аст. ва баъзе олимон мегӯянд ки ҳатто шахсоне ки сигор мекашанд зиёдтар шанси гирифтор ба ин бемориро доранд, гирифтор шудан, яъне ба хотире ки метавонанд бо даст
ҳамон сигорро расанд ва агар бо ҳамон сигор ба лаб расад метавонад ин вирус гузарад ва ғайраҳо. Ин албатта ки теорияҳо аст, вале як чиз исбот шуд ки шахсе ки сигор мекашад агар бемор шавад, бемориро вазнинтар мегузаронад назар ба шахсе ки сигор намекашид. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, шумо бояд сигор накашед, онро партоед, ба хотире ки сигор худаш функсияи шушҳоро паст мекунад ва коронавирус ҳам набошад, дигар бемориҳо метавонад ки шуморо яъне ки аз по афтонад ва ё ин ки ба ягон ҳодисаҳои нохуб оварда расонад. хуб, ин маслиҳати ман аст. Албатта агар ки хоҳед иҷро кунед, агар ки не, ихтиёр албатта ки дар дасти худи шумо аст. Мегзарем ба саволи 81. Бале, доктор, мардум дар Тоҷикистон пас аз камшавии беморӣ дигар беаҳамияти баъд шуданд. Оё вторая волна ё мавҷи дуюм метавонад ба Тоҷикистон ё Русия биёяд? Бале, дӯстони азиз, ман аҳамият додам дар тамоми давлатҳои рӯи замин якум волна ва дуюм, дар баъзеҳо аллакай дуюм волна, дуюм мавҷ сар шудагиаст ва бояд гуфт ки мо ҳам метавонем ки ҳамин сценарияро дар худ бинем, агар ки шумо якчанд корҳоро иҷро накунед. Дӯстони азиз, бояд яъне ҳамон камбудиҳое ки дигар давлатҳо мекунанд барои мардуми мо, ин бояд як ибрат бошад ва мо тавонем ки ҳамон чизҳое ки хатогиҳое ки онҳо карданд мо такрор накунем. Дӯстони азиз, ба ҳамин хотир ман медонам ки албатта ки фақат дар хона истодан, берун набаромадан аллакай душвор аст, аллакай 6 моҳ шуд, дар ҷони ҳама задагӣ аст, ман ин чизро мефаҳмам. Вале ба ҳар ҳол дӯстони азиз, агар мисли пешинам яъне ки зиндагиро давом додан гиред, яъне кор равед биёед, фақат 4 нуқтаи муҳим аст, мехоҳам амина иҷро кунед илтимос. Якум, ин ҳамон ниқобҳое ки гуфтам, ба қадри имкон дар тамоми ҷо онро истифода баред. хуб, дар тамоми корхонаҳо, намедонам, банк меравед, беморхона меравед, куҷое ки набошад. Ин якум буд. дуюм, ҳатман дӯстони азиз, аз шахсоне ки дар бари шумо мешаванд, аз онҳо кӯшиш кунед ки 1.5-2 метр дур истед. Дӯстони азиз, сабабоша медонед, ба хотире ки ман фаҳмода будам ки 1.5-2 метр метавонад ки ҳамон вирус паҳн шавад. ба ҳамин хотир агар шумо аз ҳамон миқдор дур истед, аз ҳамон шахси бемор, метавонед ки шанси беморшавии шумо яъне ки паст шавад. ин дуюм буд. Сеюм, агар имконият бошад, дӯстони азиз, ҳамон ҷойҳое ки зиёд одамон ҷамъ мешавад, мисли майдонҳои варзишӣ, намедонам, ҳамон помешениҳо, яъне ҷойҳое ки одамон зиёд ҷамъ мешаванд, залҳо, ҳар гуна залҳо, ҷое ки одам бисёр ҳастанд, дӯстони азиз, кӯшиш кунед ки ҳамин ҷойҳо агар имконият бошад наравед, агар ки имконият набошад камтар равед ва ҳар чӣ зудтар аз он ҷо бароед. хуб, бисёртар чӣ хеле фаҳмидам, дар ҳамин ҷойҳо паҳн мешавад. Чорум, дӯстони азиз, ин ба қадри имкон дастҳоро бо собун шустан, зуд албатта, ва ҳатман бо маҳлули спиртӣ дастҳоро тоза кардан. хуб, албатта ин маслиҳатҳои ман аст, дӯстони азиз. Ман ба як хотир фақат ин маслиҳатҳоро ба шумо медиҳам ки ба хотире ки шумо бемор нашавед. Дӯстони азиз, ҳар қадаре кӯшиш кунед ки, дӯстони азиз, шахсе ки бемор шудагӣ нест, кӯшиш кунед ки шумо дертар бемор шавед, ба хотире ки дар он агар шумо дертар бемор шавед, шояд то он вақт ваксина кашф шавад. дуюмаш ин ки ҳамон вирус метавонад ки заифтар шавад. Дӯстони азиз, яъне шумо бемориро сабук мегузаронед. мо, дӯстони азиз, новаста аз оне ки бале мардуми мо худо шукр камтар фавт диданд, вале фавт диданд. Дӯстони азиз, инро ба рад кардан ғайриимконе аст. ҳар яки шумо худатонро савол кунед, дӯстони азиз, ки дар маҳаллае ки шумо зиндагӣ мекунед, ягон нафар фавтид ё ин ки нафавтид. ҳамин хотир аз шумо хоҳиш мекунам, каме дигар сабр кунед, каме дигар боэҳтиёт бошед. худо хоҳад, агар ки ваксина кашф шуд, мисли пешина зиндагии мо худо хоҳад барқарор мешавад ва мо зиндагиро албатта ки мисли пешина давом медиҳем. аз мехоҳам дар охир як нуқтаи бениҳоят муҳимро ба шумо расонам. Пас аз оне ки фаҳмидем ки вирус дар тамоми ҷаҳон паҳн шудагӣ аст, акнун фаҳмидем ки дер ё ин ки наздик ҳар як нафари мо бо ин вирус вомехӯрем. фарқ надорад шумо дар куҷо кор мекунед, хоҳед нахоҳед, як рӯзе шумо ҳам бо ҳамин вирус мутаассифона вомехӯред. Вале чӣ қадаре ки шумо дер вохӯред бо ин вирус, ҳамон қадар барои шумо ҳамин хуб аст. дӯстони азиз, ба хотире ки аллакай фаҳмондам, ваксина шояд кашф шавад ва шояд ки ҳамон вирус заифтар шавад. ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, як муддати дигар боэҳтиёт бошед ва дуо мекунем ки худованд ҳар чӣ зудтар ин вирусро аз байни мо бубарад ва мо мисли пештара ба ҳаёти муқаррарӣ баргардем. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр, дӯстони азиз.